Салом бачаҳо. Салом. Марҳамат бишинед. бачаҳои азиз, имрӯз мо бо шумо дар мавзӯи омӯзгор кист дарс мегузарем. Фаҳмо? Бале. Пас биёед ман аз шумо мепурсам. Омӯзгор кист? Кани шумо? Омӯзгор он касе аст ки ба мо илму маърифат меомӯзад. Шумо чӣ мегӯед? Муаллим он касе мебошад ки ба мо илм, маданият, маърифат меомӯзад. бачаҳои азиз, ки дар бораи омӯзгор шеър медонад? Кани бозки? Кани шумо? азизу меҳрубони ман муаллим, сафобахши равони ман муаллим, чу ширину чу шаҳди ҳарфҳоро ниҳодӣ бар забони ман муаллим. рӯзномаи хатлон дар ҳамбастагӣ бо роёсати маорифи вилояти хатлон як озмуни вижаеро роҳандозӣ намудааст ки дар бораи баланд бардоштани мақоми омӯзгор гуфта мешавад. шумо чӣ кор мекунед? бо қироати як шеъри зебо як хониши адабӣ метавонед ки омӯзгори худро васф кунед, ҳам иштирокчӯи озмун бигардед ва ҳам омӯзгори худро ба дигарон муаррифӣ бисозед ки чӣ қадар онро эҳтиром мекунед. шитобед, чун озмуни мо то ҳафтаи аввали моҳи октябр идома мекунад. фурсатро аз даст надиҳед. бачаҳои азиз, дарсро идома медиҳем. дар озмуни беҳтарин қироати онлайни шеър ва хониши адабӣ дар ситоиши омӯзгор, маводҳои видеоӣ дар ҳаҷми на беш аз 3 дақиқа дар формати 16 бана бо ишора ба муаллифи шеър, тарона, лавҳа ва зикри ному насаби ровӣ, фаъолият ё машғулияти довталаб қабул карда мешавад. маводҳои видеои довталабон дар шабакаҳои иҷтимоии рӯзномаи Хатлон нашр ва дар саҳифаи фейсбукии раёсати маориф вилояти Хатлон бознашр мегардад. барои баҳогузории шумораи писанд, шарҳ ва миқдори тамошобинон ба инобат гирифта мешавад. видеои довталабоне ки қаблан ё ҳамзамон дар озмунҳои дигар истифода шудааст, барои баҳогузорӣ пешниҳод намегардад. довталабон метавонанд маводҳои видеои худро тариқи WhatsApp ва Telegram бо рақами 900 108460 ва 918 56 2900 ирсол намоянд. ғолибонро мукофотҳои арзишманд интизор аст.